дар Сурхондарёи давлати Бамодӯсту бародар Узбекистон як воқеае рӯй дод. Келини ҷавон, ҳамагӣ 28 сола, 5 моҳ пурра аз дасти шавҳару хуштоманаш дар оғилхона зиндонист. 5 моҳ на 5 рӯз аст. дар ҳоле ки модарони дигар бо муҳаббат кӯдакро интизоранд, ӯ бо пӯчоқи тарбуз рӯз мегузаронд. гурусна, азоб кашида, вале зинда монд. ва чӣ фоҷиае бузургтар аз он ки ӯ дар ҳамон оғилхона фарзанд ба дунё овард. ин на танҳо зулм ба як зан аст, ин зарба ба виҷдони тамоми ҷомеа аст. оила бояд паноҳгоҳи муҳаббат бошад, на зиндони азоб. шавҳар бояд сипар бошад, на душман. хуштоман бояд сояи модар бошад, на ҷаллод. савол танҳо як аст: оё мо ҳанӯз одамем? агар чунин ҷиноят дар хонаи паҳлӯи мо рух диҳад ва мо хомӯш бошем, мо наметавонем бигӯем ки ин танҳо қиссаи як келин аст. ин оинаест ки ба мо нишон медиҳад, агар ҷомеа чашм пӯшад, пагоҳ ҳар кадоми мо шоҳиди чунин фоҷиа мешавем. шарафи инсон муқаддас аст, оила муқаддас аст. касе ки ин ду арзишро поймол мекунад, на танҳо як занро мекушад, балки виҷдони моро низ мекушад. имрӯз шавҳару хуштоманаш дар ҳабсанд. имрӯз келин бо кӯдакаш зери табобат аст. як бизнесмен ба ӯ хона тӯҳфа кард, аммо оё ҳеҷ хона метавонад зебогии барбодрафтаро баргардонад? оё ҳеҷ адолат метавонад саломатии гумшударо ҷуброн кунад? оё ҳеҷ ҳукм метавонад он 5 моҳи сиёҳро аз хотир бибарад? ин на танҳо қиссаи як зан аст, ин айбномаи ҷомеа аст. ин доғи виҷдони мост. бигзор ҳама бидонанд, оғилхона ҷои чорво аст, на модар. оила паноҳгоҳи муҳаббат аст, на зиндон. шарафи инсон муқаддас аст, на бозича.